чанде аст ки ҳамин гуна дар гурӯҳҳои масалан WhatsApp ки барои хонандагони мактабҳо кушода шудааст, аллакай ҳамин гуна як маълумот чарх мезанад ки аллакай дар кишвари мо низ гӯё як намуди дигари вирус аллакай пайдо шудааст ва он афзалият пайдо кардааст ва мо бояд эҳтиёт бошем, аз иштирок дар ҷойҳои ҷамъиятӣ худдорӣ кунем ва ба ҳамин монанд гӯем таҳдидҳо ҳаст. вақте ман ҳам ҳамчун як нафар волидайн ин хабарро хондам ва онҷо мутаассифона омадааст ки вазорати тандурустӣ хабар медиҳад ва мехостам бидиҳед ки ин овозаҳо то кадом андоза ҳақиқат дорад. албатта ин гуна паёмакҳо шумо дуруст қайд кардед, ҳам тавассути шабакаҳои пеш аз ҳама тавассути шабакаҳои иҷтимоӣ WhatsApp ва Telegram пахш шуданд ва хушбахтона вазорати тандурустӣ чун дар сохтори худ маркази матбуотро дорад, онҳо паи ҳар як хабаре ки на танҳо дар расонаҳои масалан рақамӣ нашр мешавад, балки дар худи ҳамин паёмаку яъне ки воситаи шабакаҳои иҷтимоӣ пахш мешавад, онро таҳлил мекунад ва вақте ки бори аввал ин гардиши ин намуди паёмак буд, ин дар соли 2003 ба вуҷуд омада буд. Айнан худи ҳамон паёмак аст, ягон калима иваз нашуда, ҳамон матн аст, ягон калима иваз нашудааст ва худи номи мақом низ ҳамчун вазорати тандурустӣ омадааст, лекин гуфтан нашудааст ки кадом вазорати тандурустӣ кадом давлат бошад. аммо чун ба забони тоҷикӣ тарҷума шудааст, тарҷумаи он пеш аз ҳама ин тарҷумаи техникии худи дастгоҳҳои яъне ки мобилия ҳастанд, яъне ки ҳамин матн тарҷума шуда ба мо низ яъне ки дастрас шуд. ҳамин ҳоло ман дидам ки яъне ҳаст воқеан ҳам бале ва баъдан мо дарҳол вокуниш нишон додем ва дар шабакаи яъне пеш аз ҳама дар сомонаи расмии вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон ва баъдан дар шабакаи иҷтимоии Facebook ки мо дар онҷо низ яъне ки вазорат саҳифаи худро дорад, саҳифаи расмии худро дорад, аллакай вокуниш нишон додем, яъне ки ҳамчун ҳушдор ба аҳолӣ, чун хушбахтона озмоишгоҳҳое ки мо дар давраи пандемияи ковид ба истифода додем, онҳо аллакай дар ҷумҳурӣ зиёда аз 10 та, аниқтар гӯем 17 озмоишгоҳ дар муассисаҳои давлатӣ аст. онҳо шабонарӯз яъне ки дар муҳлати зарурӣ як кору фаъолият карда истоданд, яъне ки мутахассисон аз омӯзишҳо гузаштаанд, яъне ки мо ҳатто маводҳои ташхисӣ агар ковид ҳам ки набошад, лекин мо маводи ташхисиро дорем нисбати ковид ва дигар намуди барангезандаҳои бемории шадиди роҳҳои нафас, аз ҷумла читаре ки дар боло қайд кардем. Ман масалан аз куҷо медонам ки огаҳ ҳастам ки кадом намуди вирус гардиш карда истодааст. ин натиҷаи озмоиши ин озмоишгоҳҳои мо аст, вирусология аст ки дар шаҳрҳои калон, дар вилоятҳо, дар худи шаҳри Душанбе, чун ман пештар гуфтам, дар сатҳи миллӣ ва масалан шаҳри Душанбе, дар худи шаҳри Душанбе ва дигар шаҳрҳои бузург ин гуна озмоишгоҳ дорем ва онҳо бо маводи зарурӣ яъне ки таъмин ҳастанд. ҳатто боз як ҳушдори дигар ба аҳолӣ, чун созмони ҷаҳонии тандурустӣ вақте ки 8 январи соли ҷорӣ нисбати пайдоиш ва хуруҷи як намуд илтиҳоби шадиди шушҳо ки дар ҷумҳурии Чин ба вуқӯъ омада буд, яъне ки дар онҷо метавирус буд, метапневмовирус, онро низ ҳамчун ҳангома хостанд ки аллакай паҳн кунанд. аммо дар ҳол мо тамоми шахсоне ки бо аломатҳои шадиди роҳҳои нафас ба муассисаҳо муроҷиат мекарданд, намунаи биологии онҳоро гирифтем ва дар ҳол низ муайян кардем. ҳамун натиҷа буд ки мо инкор кардем ки дар Тоҷикистон ҳамин вирус нест. аммо дигар намуди вирусҳое ки ҳар сол ҳамчун асос ба пайдоиш ва хуруҷи бемории шадиди роҳҳои нафас замина мегузоранд, онҳо ҳастанд. вирусҳои мавсимӣ ҳастанд.